Салом алейкум дӯстон, мефуртам ки телефони арзон харидорӣ кине ва вақте дига падаркаи зардаш кине. Телефони Tecno Spark 20 Pro Plus барои шумо дар аксия мондагем. Пешаи видео бошад, дар видео якта лайка мемонем. Видео дар лайк монӣ бра. Ан дар канал обуна шуда мемонем ки ихали аксиё, ихали падаркаҳоро нагзаронда тамошо кине. Барои аввал растем телефони Tecno Spark 20 Pro Plus 33 Вт турбо зарядка дорад. Ҳатти кабелаш дадри коробкаи худаш мешавад ва ҳама ҷои интерес медонед шумо да че нархш бошад 18990 рубл. Дар нархи 17990 рубл метавонед харидорӣ кине. Рангои сафед, сиёҳ ва зардаш мешавад. Ин хали чихоли сафед прозрачный мешавад дар дри комплектатсияи телефон. Ва вақте дига ин хали стекло, защитни стекло дорад. Дар телефонҳои аввалнои экранш гаштагӣ да намешавад, не ки именно дар телефони Tecno Spark 20 Pro Plus стеклои защитни дорад. Ва ин телефон бошад 120 ГГц экранш кор мекунад, AMOLED экран кор мекунад экранаш ва 33 Вт турбо зарядка дорад. Рангои гуфта гузаштем сафед, сиёҳ ва зардаш аст. 108 мегапиксел основной камераш, ёри расон бошад 8 ва 2 мегапиксел, 8x8 оперативкаш 1256 ГБ памят дорад ва ҳамаш бошад матви корпус дорад ки пайдаст намемонад. 5000 мач батарейка ва фронтални камераш бошад 32 мегапиксел. Ҳамаша характеристика гуфта гузаштем ва иҷада бошад метонед дар номерои рекламадаги алоқа бироед телефони арзон ва якта дига падаркаи зард шавед. خب دوستان عزیز این شما که دیدین که عکس دلار رو چیکار کرد این برای شما این تلفن عکس انا که ما باشه برای شما چی تلفن عکس میکنم تلفن یو کنید دوستان عزیز تلفن این مینا برای بارداری که دنی مامه کوریر کار میکنن برای نام باردارا تلفنی تکنو پاور نئو 6 دوستان عزیز 7000 ماش باتری دارد پروستاتک همیشه با خاطرتون بگیرید نئو 6 7000 ماش باتری دارد اکرانش باشه 6 و 8 فول اچ دی اکران یعنی کیسه اکرانش مدت هلوجی 99 مگاپیکسل کامرای основной телефонай памяташ бошад 256 8 плюс 8 стерео динамика дорад, яъне ки динамикаш ҳамаи болой ҳамаи поёнай, ҷои наушник, ҷои зарядмонакаш Type C. Дар комплектатсияи ана ҳамин телефони неушаш бошад чихол, блок питания ва чӣ дорад кабел, ҳама чиз аст. Блок питания бошад 33 Вт. Нархи телефони неушаш яъне ки бардорӣ ки дани ма меужад ки курьер кор мекунанд. Медонед ки сезони вақти курьероанд ва коркинишонанд. Нархи ана ҳамин телефончако бошад. Нархш дар магазин 18000 рубл буд. Ба хотири ан бардора то 15 ана ҳамин октябр нархи ҳамин телефонҳо бошад 16990 рубл кардем. Бардоре ки рӯзи шанбе, якшанбе, душанбе, сешанбе омада харидор мекунем, ман ки то 15 ҳамин телефонҳо ба скидка ки харидорӣ карда метавонанд. То 15 октябри ан ҳамин моҳ. Спектен 16990 рубл. Баъди рӯзи 16 бошад нархи ҳамин телефонҳо чиқар ки ман гуфтем сатон нархш мешавад 17990 рубл ё ки 18500 рубл шуданаш мумкин аст. Чиқар ки ин дар видеои пешна гуфтам ки телефонҳо қимат мешавад, бовар кардаги карда кардаги ниё кунед. Нархи телефон гуфтам шумо ки қимат мешавад баъди 31 ина марамат баъди 7 тоист 13500 рубл 14500 рубл шид ана бошад 16000 рубл шид 856 15500 рубл буд нархш бошад 17500 рубл шид. Ман гуфтам то бардорез нархи телефон қимат мешавад, ба ин хотир дар аксия успет кунед бигиред. Ина аксия кайсам барои шумора аксияда успет кунед дӯстони азиз. Нархш бошад 16990 рубл, оперативкаш 8 256 памяти ана ҳамин телефонча. Барои заказ кардан рақамҳо дар рӯи экран заказ кардан гиред доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия дорем ва ҳам Тоҷикистон дорем ки бемалол шумо равон мекунед. Доставка гуфтам платния, бесплатно нест. Оператор шумо мефаҳмонад. Дохили Россия доставка 600 рубл, Тоҷикистон бошад то Душанбера 700 рубл. Бемалол муроҷиат кардантон мумкин аст.